ҷамъбасти кории соҳаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ бо эълони бонки ҷамъшавии қувва ва воситаҳои техникӣ баргузор гардид. дар ҷаласа намояндагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ иштирок намуданд. инҷо гурӯҳҳои эътино аз ҷамоатҳои деҳот ва хадамотҳо сару либоси махсус, таҷҳизоти зарурӣ ва техникаҳои махсусро ба намоиш гузоштанд. бояд гуфт ки мақсади ташкил намудани комиссияҳои ҳолатҳои фавқулода ин ҳангоми бартараф намудани боронҳои пай дар пай, омадани сел ва дигар ҳолатҳои фавқулода, барам бардоштани омодагии мақомотҳои идоракунии ҳайати шахсии хадамотҳои мудофиаи гражданӣ баҳри иҷрои вазифаҳои дар пеш истодаи замони осоишта, барам бардоштани маҳорати ҳайати шахсии ҳамаи мақомотҳо оиди масъалаҳои ҳифзи аҳолӣ ва эмин нигоҳ доштани онҳо дар вақти рух додани ҳолатҳои фавқулода, мустаҳкам намудани дониши назариявӣ ва мукаммал намудани малакаи амалии ҳайати шахсии мақомотҳои идоракунӣ мебошад. дар ҷаласа масъалаи аз назаргузаронии ҳолати омодабошӣ ва воситаҳои техникӣ дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёт, омодагирӣ ва банақшагирии чорабиниҳои пешгирикунанда аз ҳолатҳои фавқулода баррасӣ гардид. даври ҷамъбастии ҷаласа дар маҷлисгоҳи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ бо иштироки роҳбарони ситоду гурӯҳҳои омодагии ҳолатҳои фавқулода дар корхонаҳо ташкилот ва ҷамоату деҳот оиди натиҷаҳои амалиёти чандрӯза баррасӣ гардид. ҳолати омодагии хадамотҳои махсус аз тарафи масъулин баҳои қаноатбахш гирифт. баъдан аз тарафи намояндагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ба роҳбарони фаъол ва шахсони масъул ифтихорнома супорида шуд.